ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русӣ мо. Инак дарси нав дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси мо аз грамматика, аз разговорник ва аз словар, яъне якҷоя иборат аст. Ва дар ин дарс мо аз забони тоҷикӣ ҷумлаҳоро ба забони русӣ тарҷума мекунем бо тариқи албатта бо кӯмаки словар ва грамматика. Ҳамашро аз тоҷикӣ ба русӣ перевод мекунем ва бо ҳамин тарз ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. хоб дӯстони азиз, сар мекунем. хоб, афсӯс, ман банд ҳастам. Афсӯс, ман банд ҳастам. Бинед. Словар. Афсӯс, сожаление. Сожаление. Ман банд ҳастам. ин зайнит мешавад. Агар шумо яъне духтар бошед, зан бошед, зайната мешавад. Ва ман ин я. бо ҳамин се луғате ки дар экран нишон додам, ҳамонро якҷоя карда ҷумла месозем ба забони русӣ. Яъне ҳамин тоҷикиро ба забони русӣ тарҷума мекунем. Хеле осон аст. Кӯшиш кунед. Ман ба шумо чанд сония вақт метиҳам. хулас хеле ки шумо ҳозир ҳаминро фаҳмидед, ҳамин тавр бо ҳамин ё кӯмаки бо ҳамин луғатҳо тарҷума кунед ва ман дар охир ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. қани рафтем. хоб беҳтарин дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки шумо дуруст тарҷума кардед ва шумо тарҷума кардаги ҷумла мисли ана ҳамин тавр буд. К сожалению, я занят. Агар духтар бошед, я занята. К сожалению, я занят. Агар духтар бошед, занята. илова мекунем. хоб дуюм ҷумларо мебинем ва ман худам тамоми мушкилиро ҳал мекунам. ман худам тамоми мушкилиро ҳал мекунам. ман гуфтем я, худам сам, агар духтар бошед сама. хоб ҳама, тамоми ин всё мешавад. хоб ҳал кардан ин решат. хоб мушкилӣ медонем ки проблема мешавад. Проблема. Решат ҳал кардан. Бинед. Я сам всё проблему решаю. Решат. ё дигар хел. шумо чӣ хел фикр мекунед ва шумо чӣ хел фаҳмидед? ана ҳамин тавр тарҷума кунед ва фикр карда истед. ман дар охир ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. бо кӯмаки ана ҳамин луғатҳо метавонед ҷумла созед. хоб дӯстони азиз, беҳтарин, ман фикр мекунам ки шумо дуруст тарҷума кардед. Яъне ҷавоби ёфтаи шумо мисли ҳамин тавр буд. Я сам решаю всё проблему. Я сам решаю всё проблему. ман худам тамоми мушкилиро ҳал мекунам. Я сам решаю всё проблему. Бинед. Я сам решаю всё проблему. Албатта глаголҳо, яъне феълҳо дар забони русӣ тағйир меёбад ва дар ҳар замон ҳар тавр мешавад. Яъне тарзи навистанаш ва тарзи омаданаш ҳар хел ҳаст. ва дар инҷо низ решат не решаю. хоб рафтем дигарош. дар як ҳафта чанд соат кор мекунед? дар як ҳафта чанд соат кор мекунед? ҳафта недел. чанд соат, чанд рӯз, ин сколка мешавад. соат час. хоб кор работа. кор работа. хоб дар як ҳафта чанд соат кор мекунед? ҳафта гуфтем, недел, сколка, час, работа. хоб худаш гуфта истодааст. фақат ҷобаҷо кардан лозим. бед кӯшиш мекунем ва дар охир ҷавоби дурустро мебинем.
خب بهترین нишон медиҳем. Сколько часов в неделе вы работаете? Сколько часов в неделе вы работаете? Сколько часов в неделе вы работаете? дар як ҳафта чанд соат кор мекунед? Кор мекунед, яъне мекунед гуфтем, значит вы. ин мекунед, ин вы мешавад. барои он ки як шахсро пурсидем, шумо, яъне вы, шумо кор мекунед. ва пеш аз нидел албатта ҳама вақт в илова мешавад, приставкаи в. Хоб, сколько часов в неделю вы работаете? Хорошо, очень хорошо. 5 рӯз пас меравам. 5 рӯз пас меравам. Den ин рӯз, пас ин через. хоб, рафтан уезжат ва 5 бошад 5. бинед, через 5 дней уезжаю. мумкин ҳамин тавр бошад, через 5 дней уезжаю, ё ки уезжаю 5 через день. хоб, ҳамин тавр тарҷума кунед ва дар хотир доред, ман дар охир ҷавоби дурустро нишон медиҳам. хоб, беҳтарин. ман фикр мекунам ки шумо ёфтагӣ ҷумла мисли ҳамин тавр буд. Через 5 дней я уезжаю. Через 5 дней я уезжаю. Через 5 дней я уезжаю. хоб, кай бармегардед? Кай бармегардед? Кай, когда, баргаштан вернётес. Мана вернётес. Вернётес, баргаштан, бармегардед. Вернётес. Когда вернётес. ҳам хел анами чӣ тавре ки луғат истодааст дар поён мемонем. рафтем. беҳтарин. Когда вы вернётес. бинед, кай шумо бармегардед, агар дурусттар фикр кунем, ана ҳамин тавр бармегардед. аз ягон кас пурсида истодем ва дар ин ҷо як шахс аст ва дар забони русӣ ана ҳамун шахсро мемонем. Когда вы, шумо, кай бармегардед. Когда вы вернётес. хоб, дӯстони азиз, дарси мо дар ана ҳамин ҷо ба охир мерасад. яъне дарси аввалини мо, қисми аввал, дарси аввал аст ки дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем гуфта ном мондем дар ин дарс. ман фикр мекунам ки дарс ба шумо маъқул шуд. албатта дарс маъқул шуда бошад, ҳатман тукмачаи лайкро пахш кунед ва ба канали мо обуна шавед ва дар рӯзҳои хеле наздик бо кӯмаки канали мо, бо кӯмаки видеодарсҳои мо забони русиро иншоаллоҳ меомӯзед. бо шумо буд Лутфулло Элмуродов. ягон савол бошад дар инстаграми мо Лутфулло Элмуродов 1 нависед. ташаккури зиёд.